салом дӯстони гиромӣ, ҳамдиёрону ҳамзабонони арҷманд, ҳамаи шуморо хушомадед мекунем ба дарси 11-ум аз китоби Истанбул А1. хоб агар дарсҳои мо барои шумо писанд бошад, лутфан ҳамон тугмачаи обуна шудан ёки подписатсияро зер кунед ва лайк гузоштанро фаромӯш насозем. яъне хуб касоне ки канал доранд аз ин чизо хубтар огоҳ ҳастанд. яъне баъзе бигем ки як саҳифае ҳаст дар даруни канал нишон медиҳад ки тамошобинон аз кадом кишварҳо ҳастанд, яъне кадом кишвар зиёд шуморо тамошо мекунанд ва гӯем ки аз синни чандсола то чандсоларо тамошо мекунанд ва оё тамошобинони шумо ҳамаш подписатсия кардагӣ ҳастанд ё ки нестанд, ё ки чанд фоиз аз подписчикҳо тамошо мекунанд, чанд фоиз аз меҳмонҳо, яъне меҳмонҳое ки мияну тамошо мекунанд, подписатсия намекунанд, обуна намешаванд. хоб дар он ҷо нишон додагӣ аст ки зиёде аз дарсҳои моро аз Русия тамошо мекунанд ва аз Туркия тамошо мекунанд ва 1% аз Тоҷикистон тамошо мекунанд. хеле хуб. ва чанд фоиз аз подписчикҳо тамошо мекунанд, 85% аз подписчикҳо тамошо мекунанд, яъне обуначиён, ва 15% аз ғайри обуначиён, яъне тамошо мекунанд, подписатсия кардагӣ нестанд. бинобар ин аз ҳамон 15% хоҳиш мекунем ки хуб вақте ки тамошо мекунем табиӣ аст ки писандатон ҳаст иншоалло, заҳмат нашавад ҳамон тугмачаи подписатсияро зер кунед, то ки барои пешравии канали мо ин хуб аст. яъне пешравии канали мо ин барои мо боз бигем ки як рӯҳияи баланда ато мекунад ки то ки барои шумо боз дарсҳои беҳтарин, наворҳои беҳтарин таҳия намоем. хуб, лутфан обуна шуданро ва лайк гузоштанро фаромӯш насозем ва касоне ки аз дӯстонатон ин забонҳоро мехоҳанд омӯзанд тавсия кунед. хоб, бахшиш ки бисёр гап задем, сар мекунем дар дарси имрӯза. хоб, дарси имрӯза, дарси дирӯза дар бораи он аломати саволӣ буд ё калимаҳои саволӣ бигем, дар бораи калимаҳои саволӣ буданд ва ин тамринҳоро кор кардем. хоб, имрӯз аз ин ҷо оғоз мекунем, аз саҳифаи 17. хоб, бурасы нересӣ, бурасы нересӣ, яъне инҷо куҷост, инҷо куҷост. яъне масалан шумо дар як маркази шаҳр мефароед аз автобус, дигар намедонед ки инҷа куҷо аст ва савол мекунед ки бурасы нересӣ, бурасы нересӣ. хуб, дигар касоне ки аз онҳо мепурсем, онҳо ҷавоб медиҳанд бурасы Истанбул, бурасы Анкара, бурасы масалан Бюйюкпазар, бурасы хуб номи ҳамон Таксим, номи ҳамонҷоро мегиранд, барои шумо мегӯянд. бурасы Душанбе, бурасы Бохтар ва мисли ҳамин. хоб, where is this place? ба забони англисӣ инҷо овардааст дар байни қавс. where is this place? яъне инҷо куҷост. хоб, якум, бурасы нересӣ, бурасы эв, яъне мегӯям ки бурасы нересӣ, инҷа куҷост, мегӯем бурасы эв, инҷо хона аст. шурасы нересӣ, яъне он ҷо куҷост, шурасы барои дур, он ҷо куҷост. шурасы баҳче, шурасы баҳче, яъне он ҷо боғча аст. орасы нересӣ, орасы сокак, он ҷо куҷост, ин барои хеле дур, он ҷо куҷост, орасы сокак, он ҷо кӯча аст. хоб, рақами 4, бурасы Анкарамы, бурасы Анкарамы, инҷо оё инҷо Анқара аст, оё инҷо Анқара аст. эвед бурасы Анкара, бале инҷо Анқара аст. ҳайр, бурасы Анкара дейл Истанбул. хоб, байни қавс ихтиёрӣ аст, масалан метавонем бигӯем ки ҳайр бурасы Анкара дейл, бурасы Истанбул, ё ин ки ҳайр Истанбул. хоб,
یعنی نه اینجا انقره نیست، اینجا استانبول است. شورası İzmir mi؟ شورası İzmir mi؟ یعنی آیا اونجا İzmir است؟ خب به نزدیکی اگر خبر داشته باشین در İzmir خیلی زمین جنبی زیاد شد، زمین جنبی سخت شد، تلفاتی خیلی زیاد شد. خداوند گذشتگانشون را رحمت کنه، قبرهاشون را پرنور بگردانه. یعنی خیلی از مردم جان باختن و برای بازماندگانشون خداوند صبر جمیل نصیبشون بگردانه. خب شورası İzmir mi؟ آیا اونجا İzmir است؟ Evet şurası İzmir. بله اونجا İzmir است. Hayır Bursa. نه Bursa. یعنی نه اونجا Bursa است مقصد. خب اینجا یک چهار رسم است. این چهار رسم نوشتن در کار که اینجا کجا هستن. Aşağıdaki resimlere bakalım. Bu resimler üzerine nigah mekanım. Eserleri tahmin edelim. Eserleri tahmin edelim. Yani tahmin mekanım ki ince şu aslan, kıcı aslan. Burası Ayasofya. Yani ince Ayasofya است. Ayasofya yani خب حاضرش مسجد است. پیش تقریبا فکر میکنم یا سرکف بود یا که موزه بود اگر خود نکنم یا آثارخانه بود یا که سرکف بود. اما حاضر فکر میکنم که چی است؟ مسجد است. Burası Ayasofya. Burası büyük ve çok güzel. Burası büyük ve çok güzel. Yani اینجا خیلی کلان است و اینجا کلان است و خیلی زیبا است. çok güzel یعنی زیاد زیبا است. خب این burası اینجا چیه؟ burası Eyfel است. فکر میکنم Eyfel قلعه برج چیز Eyfel. burası Eyfel خیلی است. Eyfel Kulesi mecaz. Burası Eyfel Kulesi. Burası Eyfel Kulesi. Yani ince kolay Eyfel است یا برج Eyfel است. و اینجا رو میتوانیم تخمین زد. یعنی burası güzel mesela burası güzel ve uzun yani ince زیبا است و بلند است. یعنی همین برج Eyfel بلند است. خب رسم دوم burası Landra Köprüsü است. Köprüsü Londra. Londra Köprüsü. Burası Londra Köprüsü. Mesela burası çok güzel ve sesli yani ovozdor میشه. sesli ovozdor مقصد که از ovozdor بودن مقصد دویم سر و صدا از دویم آواز از دویم آواز ماشین رفت و آمد است. sesli. خب burası piramitleri, Mısır piramitleri ya. Burası Mısır piramitleri. Burası Mısır piramitleri. Hop. Burası eski, sıcak ve tarihi. Mesela burası eski. eski گفته کهنه را می شود یعنی باستانی قدیمی eski و خب sıcak اینجا یعنی
гарм аст. хуб ки бошад инро кор кардем. хуб мегзарем дар қисмати динлеме. динлеме гӯш кардан мешавад, яъне мо бояд ки гӯш кунем ва баъдан инҷа нависем ки масалан дар ҷойҳои холигӣ чӣ аст. аммо гӯш нокарда тахмин мезанем ки инҷода чӣ навиштагӣ аст. хуб масалан дар инҷа мегӯяд метни динлейлим бошлукларо долдуралам, яъне ба матн гӯш медиҳем ва ҷойҳои холиро пур мекунем. капалы чаршо. капалу чаршо мешавад бозори пӯшида маҳкам. яъне туркҳо ду намуд бозор доранд. вақте чаршо гуфтанд, чаршо низ бозор аст. чаршо бозор аст. бозор чӣ хел бозор бигӯем? масалан чӣ хеле ки хелмон магазинҳо ҳаст, як кӯчада масалан магазин аст, дуконҳо ҳаст, ҳамеро чаршо мегӯям. аммо вақте капало чаршо кашид, болош маҳкам мешавад. вай одатан рӯзҳои муайян кор мекунад. хуб дар баъзе ноҳияҳо, вилоятҳо рӯзҳои муайян кор мекунад, аммо Истанбул шояд ки ҳаррӯза бошад. дар баъзе ноҳияҳо, вилоятҳо рӯзи муайян дорад. масалан дар баъзе ноҳия рӯзи сешанбе аст, дар баъзеш чоршанбе аст, дар баъзеш панҷшанбе аст, ҷумъа аст, ҳамин хеле рӯзи муайян кор мекунад. капалы чаршо низ мегӯянд, капалы пазар низ мегӯянд. ҳамун чаршо бозор мешавад, бозор низ пазар мешавад. яъне капалы чаршо ва капалы пазар низ мегӯянд. яъне бозори маҳкам ё бозори пӯшида. хуб капалы чаршо. хуб инҷа ба ҷавоб нигоҳ кунем. бурасы капалы чаршо. пас инҷа савол мешавад ки бурасы нереси. бурасы нереси инҷа куҷост? бурасы капалы чаршо, яъне инҷо бозори маҳкам аст, бозори пӯшида. шунлар не мешавад инҷа, яъне онҳо чӣ ҳастанд? маъзарат бахшиш, инҷа турист омадагиай. турист яъне одам аст, сайёҳ. пас шунлар ким мегӯем? шунлар ким? онлар турист. капалы чаршо буюк мӯ. аломатҳои саволиро гирифтем. калимаҳои саволӣ буюк мӯ. капалы чаршо буюк мӯ. хоб мегӯем ки evet burası büyük bir çarşı. Inca bozori kaloni hast. Xo'p, şurası kafe mi? Hayır, orası kafe değil. Megim ha? Değil. Xo'p, orası kafe değil. Mağaza. Yani unca kafe kahvexona nest, mağaza ast. Xo'p. Konuşma sınıfımıza bakalım. Ba sinfimon nigoh mekunем. Aşağıdaki gibi sorular yazalım. Yani ba misli savolҳои зерин менависем. Arkadaşlarımıza soralım. Az do'stonamon mepursim. Burası okul mu? Bu kalem mi? Bu kim? Sınıf büyük mu? Xo'p, injada bu ham kor mekunем. Marhamat нависем. Burası okul mu? Чӣ хел менависем? Чӣ ҷавоб медиҳем? Яъне хоҳ ҷавобтон ҷавоби мусбат бошад, хоҳ ҷавоби манфӣ бошад, муҳим як ҷавоб бирасонед. вақте ки аз шумо як нафар мепурсад ки бурасы окул му? Масалан шумо дар назди як мактаб истодагин, як нафар мепурсад ки бурасы окул му? Шумо чӣ ҷавоб медиҳед? ё масалан шумо дар як роҳ истодаин, дар пеши як мағоза масалан мегӯед ки як нафар мепурсад бурасы окул му? Яъне инҷа мактаб аст, аммо шумо дар назди мактаб нестед. Унҷа мактаб нест, унҷа мағоза аст. Шумо чӣ хел ҷавоб медиҳед? Лутфан нависем. Яъне ҷавобҳотон ин хел бошад. Бале, инҷо мактаб аст. На, инҷо мактаб нест. Хоб, фаҳмо шуд? Ёки ягча кор кунам. Хоб, бурасы окул му?
Evet. Evet. Burası okul. Yok burası evet okul. Evet okula meşrubat yani evet megin ve okul megin. Evet ve okul. Yani biduni burası diyemiyorum. Burası okul mu? Evet okul. خب این یک نمود جواب. دویم نمود جواب hayır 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 okul değil. Hayır okul değil. نه اینجا مکتب نیست به مثل همین. خب اینا یک چکار کردیم سه تا دیگه وظیفه خانگی. وظیفه خانگی یعنی حاضر کار کنیم و بعد نه bu kalem mi? خب cevap neysen. Bu kim mi? Cevap neysen. Sınıf büyük mü? Sınıf büyük mü? خب cevap neysen. سه kelime de lütfen cevap neysen. Muntazirtun mesle. خب نوشتین bu kalem mi? Cevabı şu mu şevat? Yani در دست شما یک قلم است یا کسی میپرسد که این قلم است شما چه جواب میتین؟ یا که مثلا روشکه است یا مثلا دفتر است یا یگون چیز دیگه است مثلا شما باید بگید که نه این قلم نیست چه خیلی جواب میتین؟ خب bu kim؟ خب یک نفر در نزد شما است در همراه شما است و یک نفر دیگر میاد میگه که bu kim؟ یعنی این کی است؟ شما چه خیلی جواب میتین؟ خب sınıf büyük mü? Yani این sinf kalon است شما چه خیلی جواب میتین اگر بگین که بله کلون است؟ مرحمت. خب کسانی که ویدیو را بعدا تماشا میکنن اول ویدیو را باز دارن استاپ کنن و اینها را در دفتراتون نویسین جا باشه و باز ویدیو را مونین و جوابای خودتون را با این مقایسه کنین که تا کدام اندازه درست است. خب میرویم کار میکنیم. امیدوارم که شما نیز کار کردین روی کردین. اگر نباشد کار نکرده باشین لطفا تا زمانی که ما مینویسیم روی میکنیم ما مینویسیم شما نیز نویسین در کامنت بگذارین. خب bu kalem mi? خب اگر قلم نباشد میگیم که hayır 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 bu kalem değil. Hayır bu kalem değil. خب bu kim? Yani این کیست؟ خب یک نفر در بر من است و دیگر نفر میاد یک کس دیگر میاد میپرسد که bu kim? Yani این کی است؟ چه جواب میدیم؟ bu benim bu benim kardeşim mesela. Bu benim kardeşim yani این برادر من است. خب sınıf büyük mü? O sınıf kalon است. خب می‌نویسیم که evet büyük. Evet büyük. خب خب تا اینجا آمدیم. اینجا یک تمرین دیگر مونده است اما ویدیو دراز نشود درس در اینجا به پایان میرسانیم و این تمرین رو تمرین رقم 10 رو همراه این تمرین در درس آینده خدا خواسته باشد میگیریم. خب
дар ҳаминҷа дарси имрӯза ба поён расид. Ягон савол пешниҳод дошта бошед, марҳамат бифармоед. Агар надошта бошед, ба ҳамин дарси имрӯза ба поён мерасад ва боз дар дарсҳои оянда вомехӯрем. خب دوستان گرامی، در آخر گفتنی هستیم که обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозен. То дарсҳои навбатӣ, худо нигаҳдор. гӯришмек узере гӯлӯгиле. эй мардуми бедор, паноҳтон ба худо. То дидани дидор, паноҳтон ба худо.